Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. Чун ҳамешагӣ барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо ба фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. Ҳадафи мо ташаккули дониши ҳуқуқии шумост ки бо истифода аз он тавонед дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ба қонуншиканӣ роҳ надиҳед. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. Аз роҳи хатои ҷинояткорӣ баргардонидан ба ҳаёти осоишта самти фаъолиятест ки милитсияи суғд мунтазам корбарӣ менамояд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд бо татбиқи банди эзоҳи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ Ғолибҷон Мансуровро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуданд. қабули тавсияҳои дастурӣ изҳори пушаймонӣ аз кирдор ки натиҷаи корҳои фаҳмонидадиҳии кормандони шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд мебошад, аз тарафи шаҳрванд Мансуров Ғолибҷон Тӯлибович соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд тавонист ному насаби худро аз рӯйхати шахсони барои содир намудани ҷиноят ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат бардошта ҳаёти осоиштаро барои худу наздикон таъмин созад. ном бурда дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда гумонбар ва барои фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ моҳи ноябри соли 2024 нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд. қабули роҳнамоии милитсия аз ҷониби Мансуров ба он овард ки нисбаташ банди эзоҳи моддаи кодекси ҷиноятӣ татбиқ шавад. видеое ки мафҳуми экстремистӣ доштанд аз сабаби надонистан онро дар шабакаҳои интернет пахш намудем. аз карда албатта ин ки пушаймон ҳастем. дар оянда ба ин корро роҳ наметем. тавсияи ман ҳамин аст ки он одамоне ки дар хатогӣ роҳ доданд метавонанд бо дили пур баргарданд. дар ҳақиқатан эзо ҳаст бо дили пур баргарданду ба ватан хизмат кунанд. далелҳои дар парвандаи ҷинояти ҷамъоварӣ шуда гувоҳӣ аз он медиҳанд ки Ғолибҷон Мансуров тавассути шабакаҳои интернетӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода бадномкунии сохторҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷонибдорӣ ва барои паҳн гаштани чунин ақидаи носолим саҳм гузоштааст, ки асос барои оғози парвандаи ҷиноятӣ мешавад. худ иқрорӣ, пушаймонӣ аз кирдор ва бо ихтиёри худ ҳозир шудан ба мақомоти тафтишотӣ имконият фароҳам овард ки бо истифода аз сабукиҳои қонунгузорӣ милитсияи шаҳри Хуҷанд бо назардошти дар кирдори Ғолибҷон Мансуров мавҷуд набудани таркиби ҷинояти дигар баҳри татбиқи афви гуноҳ нисбати номбурда мусоидат намояд. озод шудан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ нуқтаи кулминатсионии ҳамкории гумонбаршуда бо милитсия мебошад. фарҷоми нохуби муноқишаи оилавиро ки боиси марги маҷбурии шавҳар гардид ҳамкасбонамон дар ноҳияи Спитамен ба қайд гирифтанд. оид ба ҷузъиёти ин ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнин дар гузориши навбатӣ маълумот гиред. милитсияи ноҳияи Спитамен аз содиршавии ҷинояти одамкушӣ дар заминаи муноқишаи оилавӣ хабар медиҳад. аниқтараш вобаста ба ин фоҷиаи хунин нозирони минтақавии милитсия дарак ёфта минбаъд бо сафарбарии қувваҳои иловагӣ аз ҳисоби кормандони оперативии асли воқеа ва гумонбари ҷиноятро дастгир карданд. ҷасади шаҳрванд Ҳомидов Ботур Абдусаломович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки Навкати ноҳияи Спитамен санаи 3 август бо аломатҳои марги маҷбурӣ бо бардошти ҷароҳати халандаи буранда дар қисмати китфи чап дар манзили иқоматиаш воқеъ дар суруғаи ноҳияи Спитамен шаҳраки Навкат кӯчаи Бобоҷон Ғафуров бинои рақами 5 ҳуҷраи 3 дарёфт гардида. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсия муайян намуд ки аз ҳаёт маҳрум шудани охирон натиҷаи ҷанҷол бо ҳамсараш Исмоилова Маърифат Ильяшовна соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов мебошад. дар ҷараёни тафтиши ҳодиса ошкор гардид ки санаи 2 август тахминан соатҳои 19:30 байни зану шавҳар муноқиша ба вуҷуд омада зан бо истифода аз корди хоҷагӣ як маротиба ба китфи чапи шавҳар зада ҷароҳат мерасонад ва ҷои ҳодисаро тарк мекунад. Baland olgandan keyin sizga balandni menga bering desam u yo'q dedi. Makam shu olgan yo'q dedi. Kim aytdim? дар ҳолати мастӣ қарор дошт. байнамон муноқиша сар зад. аз гулӯям дошта буғӣ кард ва таҳдид намуд ки фарзандамро гирифта ҷавобамро медиҳад. якбора асабӣ шудам ва ҳамин ҳолати мазкур рух дод. Kim aytdim yo'q dedim. Keyin sizga maytni bo'g'di bo'ynimga.
тарки ҷои ҳодисаро ҳарчанд гумонбаршуда Маърифат Исмоилова бо мақсади дурӣ ҷустан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ анҷом дода бошад ҳам, аммо чунин эҳтиёткорӣ ба ӯ кӯмак накард. Ташхиси судии тиббӣ хунравии шадиди дохила ва берунаро сабаби марг донистааст. Мақомоти прокуратураи ноҳияи Спитамен дар иртибот ба ҳодисаи мазкур бо ҷурми одамкушӣ бо моддаи 104 Кодекси ҷиноятӣ нисбати Маърифат Исмоилова парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабсро татбиқ намуд. Ин фоҷиаи хонаводагӣ бори дигар моро ҳушдор медиҳад, ки дар муносибатҳои оилавӣ якдигарфаҳмиро пеша намуда маърифати оиладориро риоя намоем. дар саҳифаи навбатӣ низ ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ ҷой дода шудааст. ҷасади ҷавондухтари 21-сола сокини ҷамоати деҳоти Амондараи шаҳри Панҷакентро дар манзили иҷоравиаш воқеъ дар маҳаллаи 32-юми шаҳри Хуҷанд бо аломатҳои марги маҷбурӣ пайдо намуданд. асрори ин ҷиноятро кормандони мақомоти ҳифзии ҳуқуқ ба зудӣ ифшо карданд. ин ҷинояти мудҳиш бори дигар оқибати пеш бурдани ҳаёти носолимро нишон медиҳад, ки аз таъсири он ҷавондухтаре дар айни камолот маҷбуран аз ҳаёт маҳрум ва наврасе ҳамчун қотил шинохта гардид. Санаи 11 август ҷасади ҷавондухтари 21-сола иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Амондараи шаҳри Панҷакент дар манзили иҷоравиаш воқеъ дар суроғаи шаҳри Хуҷанд маҳаллаи 32 бинои 20А бо аломатҳои марги маҷбурӣ аз бардошти 8 захми корт ва буғӣ шудан бо истифода аз ноқил дарёфт гардид. Мақомоти милитсия ва прокуратура асрори ин ҷиноятро бо методҳои оперативӣ ва криминалистию тафтишотӣ ба зудӣ ошкор намуданд. омӯзиши шахсияти ҷарбдида ва шиносоиву муносибаташ бо атрофиён самти фаъолияти гурӯҳи фаврии тафтишотиро ба гумонбаршуда навраси 17-сола истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд баровард, ки дар аввалин рӯзи вохӯрӣ бо ҷарбдида санаи 9 август тахминан соатҳои 15 ҳаёти ӯро ба мамот табдил додааст. با قطعیم از گردانش بومش کردم، سکندم از گردانش. زمین به افتید، نیم جان شد، چله جان شد، کود شد، سر دادم. با خست با آوازهای پس حاضر ایستاد گفت من میلسه تلفن میکنم گفت اینه که میباید برداشته میرد عمرت قربانه میگذارد گفت. باز به خانه دیگری رفت، دیدم در روی میز اوقات خوراکخوری کارد ایستاده بود. کارد گرفتم، به گلویش زدم، به اشکمش زدم. то содир намудани ҷинояти одамкушӣ байни гумонбаршуда ва ҷабрида атрофи муносибатҳои маҳрамона баҳси лафзӣ сурат гирифта, дар ниҳоят буғӣ кардан бо ноқил ва бо истифода аз корди хоҷагӣ пай дар пай 8 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳим задан ҳаракатҳои ҷиноятӣ гумонбаршуда мебошад, ки маргро фаро мерасонад. ҷасадро бо курпак печонида бо ноқил баста дар таги рахти хоб пинҳон кардан бо мақсади рӯйпӯш кардани кирдори ҷиноятӣ анҷом дода шуда бошад ҳам ба гумонбаршуда кӯмак накард, зеро ҷиноят ошкор ва акнун ӯро зарур аст подоши амали худро бинад. дар иртибот ба ҳодисаи мазкур бо дастрасии талаботи моддаи 104 Кодекси ҷиноятӣ нисбати наврас бо ҷурми одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ гардид. идомаи барнома сокини шаҳри Хуҷанд Парвиз Собиров дар шабакаи интернетӣ бо нашри эълонҳои бардуруғ дар хусуси фурӯхтани телефонҳои мобилӣ ба мардумфиребӣ даст зад. тақаллубкориҳои ӯро милитсияи шаҳри Бӯстон ошкор намуд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Бӯстон мардумфиребӣ шаҳрванд Собиров Парвиз Ихтиёрович соли таваллудаш 2006 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷандро ошкор ва нисбаташ бо дастрасии талаботи қисми 4 моддаи 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбаршуда бо нашри эълонҳои бардуруғ дар шабакаи интернет вобаста ба фурӯши телефонҳои мобилӣ саҳифа кушода бо расмгузорӣ, паҳни хислати техникии телефон ва нархгузориҳои нисбат ба бозор арзон харидоронро фиреб кардааст. тафтишоти пешакӣ айни ҳол 8 ҳолати қаллобиро ба гумонбаршуда Парвиз Собиров нисбат медиҳад, ки зарари ба шаҳрвандон расонида шуда аз 80 000 сомонӣ зиёд мебошад. дар сайфаи самонтиҷӣ ба нон Парвиз телефонҳои қиматбаҳое мемондам, дар асл нархошон арзон мемондам, дар асл нархошон қимат буд. бо мақсади ба даст овардани маблағ телефонҳое ки ман ваъда медодам ягонташ дар дастам набуд. шурӯъ аз моҳи феврали соли 2025 гумонбаршуда Парвиз Собиров мағозаи интернетиашро дар шабакаи Инстаграм ва дигар сомонаҳои пахши эълону рекламаҳо фаъол гардонида усули замонавии хариду фурӯш тавассути интернетро
қасдона ва дидаву дониста манбаи ба даст овардани даромади пулӣ қарор додааст. дар саҳифаи тиҷоратӣ акси телефонҳое интишор шудааст ки ба ӯ мансубият надоранд ва аз шабакаи интернет нусхабардорӣ шуданд. асосан модели нави телефонҳои тамғаи Samsung ва iPhone-ро ҳамчун ҷалби харидор Собиров истифода кардааст. ҷалбдидагон сокинони шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Мастчоҳ, Деваштич ва Зафаробод мебошанд ки бо умеди соҳиб шудан ба телефони мобилии нисбат ба бозор арзон зарар диданд. масалан, як нафар сокини шаҳри Хуҷанд барои харидории телефонҳои мобилии тамғаи iPhone 14, 15 ва 16 Pro Max ба гумонбаршуда 26 000 сомонӣ. ҷалбдидаи дигар барои соҳиб шудан ба iPhone 16 Pro Max 29 800 сомонӣ тавассути ҳамёни электронӣ пардохт карданд. нафароне аз кирдорҳои Собиров, Парвиз Ихтиёрович зарардида метавонанд тавассути телефонҳои боварӣ дар экраннамудор занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳанд. Комил Авезов, сокини ноҳияи Зафаробод, моҳи марти соли 2023 баъди пахши дучархарон ҳолати сарозер шудани дучарха ва савораи ӯро ба канал саҳнасозӣ карда дучархарони ҷароҳатбардоштаро ба ҳоли худ мегузорад, ки дар натиҷа вафот кардааст. маълумоти оперативӣ ва коргузории милитсия имкон дод парда аз рӯи ҷиноят бардошта шавад. кормандони шӯъбачаи шаҳрии милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо гирифтани ахбороти оперативӣ парда аз рӯи ҳодисаи роҳу нақлиётие бардоштанд, ки бар асари он ҳаёти инсоне аз даст рафта бошад ҳам шахси гунаҳгор беҷазо монда буд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz аломати қайдии давлатиаш TG 77 47 Авезов Комилҷон Рӯзибоевич, соли таваллудаш 1971, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти равшани ноҳияи Зафаробод санаи 6 марти соли 2023 тахминан соатҳои 2 шаб ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Зафаробод Дӯстӣ бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба дучархаи тамғаи скутер таҳти идораи Адилов Элмурод Исмоилович, соли таваллудаш 1996, сокини ҷамоати деҳоти Ҳомид Алиеви ноҳияи Зафаробод бармехӯрад. дар натиҷа дучархарон ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. рост гузашта мебравим гуфтагонем расида рафтагим ва резки поворот кард. баъд тарафи чапаш ба мошини мана тарафи росташ тарафи чироқаш задем. қафои мотоцикл скутер ба задем ва скутер ара поин ба як 3-4 метр парид. худи одам лабогоям ба хес карда каллаша қафош кити зада биқини мошин ба ғалтидагӣ будааст. ронандаи сабукрав ҷои оне ки ба ҷабрдидаи садама кӯмак расонида ӯро аз хавфи ба ҳаёту саломатиаш таҳдидкунанда наҷот диҳад, бо мусофири худ Шаҳрванд Искандаров Эҳсонҷон Рустамович, соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти равшани ноҳияи Зафаробод маслиҳат карда дучархасавори бар асари садама дар ҳолати беҳушӣ қарор доштаро 2 километр дуртар аз ҷои ҳодиса бурда ба дохили канали беоб мепартоянд ва муҳитеро сохтакорӣ мекунанд, ки гӯё дучархасавор на аз расиш бо воситаи нақлиёт, балки худ ба садама дучор шудааст. балниса бурдани буда вақте ки балон кифи то балон алиш карданам мо ҳам дар ин мошина кушидам ки угари ҳама мошина дурни мошишта намешад абуя рақами хе вай мека барои ҳамин нақштон амалӣ шавад шумо чӣ саҳнасозӣ кардед, чикор кардед? мо гуфтем накунин арақ задагӣ может аёдаш нест. мерем яконҷо мепартем дурни вай якаба худаш авар шуда бошад мехезад хат маст ҳушёрам ҳушаш ба худаш мебиёд мегӯд ки авар шудам. аз тарафи шаҳрвандон Авезов ва Искандаров бепарвоӣ ба ҳаёту саломатии ҷабрдида ба он оварда расонид, ки дучархарон Элмурод Адилов ба ҳалокат расад ва санаи 6 март тахминан соатҳои 8:35 ҷасади ӯ дарёфт карда шуда ҳамчун ҳодисаи нохушӣ дар натиҷаи мустақим сарозер шудани дучархарон ба канал ба қайд гирифта мешавад. ошкор шудани ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ва муайян шудани гунаҳгорони он бори дигар собит намуд, ки ҳақиқат ҳеҷ гоҳ пинҳон намемонад. айни ҳол мо дар минтақае қарор дорем, ки гумонбаршудаҳо бо мақсади нест кардани изи ҷиноят ронандаи дучархаи скутер ва худи скутерро оварда партофта саҳнаеро месозанд, ки гӯё ронанда ба садама дучор шуда бошад. ин мавзеъ даромадгоҳи ҷамоати деҳоти равшани ноҳияи Зафаробод мебошад.
айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаҳои 127 дар хатар монда дидаву дониста нарасонидани ёрӣ ба шахсе ки дар вазъияти барои ҳаёту саломатӣ хавфнок қарор дорад ва 212 кодекси ҷиноятӣ вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. Бори дигар ёдрас менамоем ки ҳар як ронанда ӯҳдадор аст баъди дучор шудан ба ҳодисаи роҳу нақлиётӣ пеш аз ҳама дар баробари ҷои ҳодисаро тарк накардан ба нафарони аз ҳадама ҷароҳат бардошта кӯмак расонад. Чунин муносибат аз хислати инсондӯстӣ доштан гувоҳӣ медиҳад. Самандар Нақибзода, иstiqomatkунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт дастгир гардид. Гумонбаршуда дар ҳолати мастӣ автомошинаи тамғаи Мерседес Бенцро тасарруф кардааст. дар ҳолати мастӣ ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенси ба соҳибкор Ислом Акрамов сокини шаҳри Хуҷанд тааллуқ дошта ба он оварда расонид ки нисбати шаҳрванд Нақибзода Самандар соли таваллудаш 1989 иstiqomatkунандаи шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мутобиқи талаботи моддаи 252 кодекси ҷиноятӣ ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил ё дигар воситаҳои нақлиёт бидуни мақсади тасарруф парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ҳодисаи ҷиноятӣ дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Бустон санаи 3 август ба қайд гирифта шудааст. Гумонбаршуда дар корхонаи истеҳсолӣ ба Ҷабрида тааллуқ дошта воқеъ дар шаҳри Хуҷанд ба ҳайси кафшергар фаъолият дошта рӯзи 3 август тахминан соатҳои 23 дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиётро бе иҷозати соҳибмулк ғайриқонунӣ савор шуда аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти шаҳри Бустон бо суръати баланд идора карда минбаъд дар кӯчаҳои шаҳри Бустон бетартибона бо суръатафзоӣ ба дигар иштирокчиёни ҳаракат хатарнок дилхушӣ кардааст. дар ҳақиқат дар хондагӣ нестам нашуд идоракунӣ воситаи нақлиёти мошин ҳам дар ҳолати мастӣ ман бепурсиши раиси корхона ман мошина гирифта ҳай кардам барои мақсади сайру гашт кунам ҳай кардам. нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон бо коргузории саривақтӣ дар баробари муайян кардани сархушии ронанда ошкор карданд ки нақлиёти мазкур ба Самандар Нақибзода тааллуқ надошта балки аз ҷониби охирон тасарруф шудааст. бо ворид гардидани ахбороти оперативӣ дар хусуси рабуда шудани воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенц аломати қайди давлатиаш 0023 ҷо аз тарафи ҳайати шахсии гурӯҳи бозрасии давлатии автомобилӣ бо ҷалби кормандони бахшу хадамотҳои шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон амалиёти боздошт гузаронида шуда нафаре ки дар ҷинояти мазкур гумонбар бо изи гарм дастгир ва нақлиёти ӯ ба ҷаримагоҳи шӯъба дастрас карда шуд. муваффақияти нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон дар он дида мешавад ки ҳаракатҳои ронандаи сархушро саривақт бартараф карданд, зеро ҳифзи ҳаёту саломатии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ самти асосии фаъолияти нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ мебошад. Гуфтанд ба мавриде аст ки дар ҳолати сархушӣ идора кардани воситаи нақлиёт таҳдиди воқеӣ барои атрофиён аст. дар баробари оғози парвандаи ҷиноятӣ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс оқибати бадрафторӣ мебошад ки милитсия нисбати Самандар Нақибзода татбиқ намуд. бениқобсозии машғулшавандагони фолбиниро мо пайваста тавассути минбари барнома нишон дода аз оқибати номатлуби эътимоду боварӣ ба он мегӯем, то ин ки шаҳрвандон бидонанд ки аз дари фолбин рафтан ба ҷуз фиреб хӯрдану зарар дидан чизеро ба даст нахоҳанд овард. нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Спитамен дар самти бениқобсозӣ машғулшавандагони фолбинӣ мунтазам корбарӣ намуда дар баробари таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ нисбати ҳуқуқу вайронкунандагон оқибати гумроҳкунанда доштани эътимоду боварӣ ба ин гуна хизматрасониҳоро ба аҳолӣ мефаҳмонанд. давоми ҳафтаи гузашта муайянсозӣ ва боздошти 4 нафар касби фолбинию дуохониро пеша намуда натиҷаи ин самти фаъолият аст ки дар шӯъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен ба қайд гирифтанд. ҳаққи хизматамро ҳар хел медиҳанд. 1 сомонӣ, 10 сомонӣ, 100 сомонӣ. ман агар ба ин кор машғул шавам худро бардам ҳис мекунам. кӯшиш мекунам ки дигар фаъолиятро идома надиҳам. шаҳрвандон Ахмедова Назокат Абдуллоевна соли таваллудаш 1967 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳотӣ Турсун Улҷабоев, Кушаков Обид Акбарович соли таваллудаш 1959 сокини ҷамоати деҳоти Тағояк, Туйчиева Норой Худойқуловна соли таваллудаш 1964 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Куруш ва Ахмедов Абдуазиз Абдухалилович
соли таваллудаш 1958 сокини ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи Спитамен аз машғулшавандагони фолбинӣ ва сайру ҷодугарӣ бо услубу равишҳои хос мебошанд, ки аз хизматрасониҳояшон бо пардохти маблағҳои пулии муайян сокинони ноҳия истифода мебурданд. вақте ки ҳамин корро анҷом диҳам, сабукӣ эҳсос мекунам. асосан бо роҳи дохонӣ ба наздам омадагонро киносила менамоям. онҳо ҳаққи хизматамро пардохт мекунанд. таҷрибаи корбарии милитсияи суғд нишон медиҳад, ки манбаи рӯзгузаронӣ ҳисобидани фолбинӣ, дуохонӣ, қайтармагарию кинобарорӣ хос ба нафаронест, ки одати муфтхӯрӣ доранд. нобаста аз он ки худи машғулшавандагони фолбинӣ дар ҳаёти шахсӣ муаммову печидагиҳои зиёд доранд, худро ҳамчун чорасоз муаррифӣ мекунанд, ҳолон ки дар кори худ бечораанд. ҳуқуқ вайронкунандагоне ки милитсияи ноҳияи Спитамен муайян намуд, айнан ҳамин гуна ҳолат дошта ин касбро ирсиву меросӣ ҳисобида ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфнокро идома медиҳанд. нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуд, ки ҷазо дар намуди ҷаримаро пешбинӣ мекунад. мавзӯи дигар: мусобиқаи варзишӣ дар намуди футболи хурд, ки бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол ва чорабиниҳои давлатӣ милитсияи суғд баргузор намуд, ҷанбаст ва ғолибон муайян шуданд. дар ин чорабинии варзишӣ дар ҳайати 10 даста хадамоту шӯъбаҳои дастгоҳи марказии раёсат байни ҳам сабқат намуданд. бо мақсади татбиқи талаботи барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар мақомоти корҳои дохилӣ барои солҳои 2022-2026 дар радифи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонон, рӯзи ҷаҳонии футбол, рӯзи ваҳдати миллӣ ва рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи нақшаи чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии суғд дар самти баргузории чорабиниҳои варзишӣ, мусобиқаи варзишии футбол байни шӯъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат ташкил карда шуда аз охири моҳи май то моҳи август идома ёфт. дар ҷараёни мусобиқа 10 даста аз ҳисоби шӯъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии суғд барои дарёфти ҷоми сардори раёсат байни ҳам сабқат карданд. ҳафтаи як маротиба ҳайати дастаҳо вориди майдони сабзи футболбозӣ гашта нерӯсанҷӣ мекарданд. гуфтанд ба маврид аст, ки ташкилу баргузории мусобиқа пеш аз ҳама омили муҳим дар нигаҳдории саломатӣ, зебогии тану ҷисм ва наздиксозии рафоқату дӯстӣ байни ҳайати шахсӣ мебошад. мусобиқаи футбол аз рӯи қоида ва низоми футболи хурд таҳти назорати мураббиёни яке аз беҳтарин дастаҳои футзали ҷумҳурӣ Сипар дар ду майдончаи варзишии Лочини шаҳри Хуҷанд аз рӯи системаи даврӣ гузаронида шуд. пирӯзиву холҳои ба дастоварда, шумораи голҳои ба дарвозаи ҳариф равона карда ва кам гол сар додан ба дарвозаи худ имконияти бартарияти дастаҳоро барои ғолибу ҷоизадор шудан дар мусобиқа муайян намуд. ҳамин тавр дастаи шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ мақоми аввал, дастаи яккачини Сипар аз ҳисоби шӯъбаву хадамотҳои кам ҳайати шахсӣ дошта ҷои дуюм ва футболбозони шӯъбаи тиббӣ зинаи сеюму ифтихориро аз рӯи холҳои ба дастоварда ва сифатнокии бозӣ соҳиб шуданд. маросими ҷанббастии мусобиқа дар толори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд бо иштироки сардори раёсат генерал-майёри милитсия Муҳаммадсафар Пирзода ва директори дастаи футзали касбии Сипар Зафар Раҳмонов баргузор гашт. пеш аз супоридани ҷоиза ва тӯҳфаҳо, маърузаҳо оид ба мавқеи варзиш дар ҳаёти шахсӣ, бахусус манфиати футбол ва дигар намудҳои варзиш шунида шуд. дар вазъияти тантанавӣ се дастаи ғолиб ва маҳорати инфиродии футболбозон қадршиносӣ карда шуд. инҷо расидаем ба интиҳои барнома барои имрӯз. кӯшишу талоши мо теҳиягарон ба он равона шудааст, ки қонуну тартиботро ҳар як узви ҷомеа риоя карда дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ бетараф набошад. зеро амнияту осоиштагӣ дар муҳите фароҳам аст, ки меъёрҳои қонун эҳтирому риоя мешаванд. то дидори навбатӣ, тансияту хонаобод монед. хайр.